рости гап ҳамин ҳар рӯз нигоҳ мекунам, видеоро нигоҳ мекунам, ҳамин ҳар рӯз ака Меҳрубон чӣ кори кардааста? Видеошо роӣ мекунад, дар инстаграмаш мемонад, одамое ки кӯмак талаб мекунанд, кӯмакшон мекунанд, ки худаш ба кӯмак ниёзмандаю. Не ки ман намедонам ки ба фикри ман як нона чанд тақсим карда ҳам корихча кардаста, ҳам ба одамои муҳтоҷо кӯмакша расондааста. Ба фикри ман кори баҳо чӣ кори кардааста? Рости гап ҳамин разгадат карда натонистаистам Аки Меҳрубон. Рости Аки Меҳрубон агар бор ки 2-3 рӯза занг задаистам, телефономо намебардори, намедонам ки он кор дора, он кори важнори хай баъд ам видеоро мумкин дида дар инстаграмот мепартоя менависам та шояд ягон кор баромада боша, хай бекор шуди, яко занг зан алоқа ки ма бинам чӣ идея дори, бор ки чизои роӣ кардам ки ман бор ки дар ғайрат монда кайф кардаистам да, мегӯм ки ин марда худаш кӯмак дада муҳтоҷа дигар касодам бо ёрдам доиста. Бахно чанд видеоро дидам уже гап нест, ба мухлиси хита дар бозор қапидам, гуфт мара ба худо сёмка ки Ака Меҳрубон дар расон дар ютуб парто ки ҳама бинанд ки ман чӣ хел мухлиси Аки Меҳрубонам. Ака Меҳрубонҷон зинда бош. Салому алайкум Акаи Меҳрубон. Мо бачаҳои бозори Меҳргом, мана гӯшфурӯшо ака. Ака ҳаёт да бошӣ. Айдасам ёрдамот мекунам ака. Дар куҷои бошӣ, саломат бошӣ. Дар бари мужико бошӣ ака. Мо ҳам интернет кем ака, ранги худ борӣ. Боша ҳаёт да. Хай чӣ гуфтанем? Хай как Меҳрубон чӣ ҳаста барои ғариб ҳазор раҳмат ки дастгирит кардистан. Ман дигар чӣ гуфтанем намедонам чӣ гум, барои ки намедонам пакет чӣ план дори худат, ба худ планота ман натонистам разгадат кардам. Хай шояд ягон кас мефаҳма планота, меги ё ки худат ё ки ягон видео мекунӣ, мардуме меки ту чӣ дили ният дори Ака Меҳрубон. Ба худо ман нафаҳмидам дили нияти хита. Хай барори кор метавонам ака ку ягон связ меязда биро, балки чанд рӯз занг задаистам та видеота дидаистам, ма дар роӣ кардаистан, мега ки Меҳрубон дар ҳазор раҳмат ки ёрдам додиста. Хай ки намедонист ку мардуме аборку видеоша бинанд чӣ гапу чӣ коре барори кор. Салому алайкум Акаи Меҳрубон, салом мерасонем. Ман Фирдавс ҳастам, Маъюб. Чӣ хеле ки мебинед аз хурдсоли Маъюб мебошам. Ман аз овони кӯдакӣ Маъюб ҳастам. Ман аз 2004 аз ҳамин Акаи Меҳрубон кӯмакҳо дастрас мекунам дар ҳар як иду айёмо. бо маънаи ташаббуси пешвои миллат ҳаст ки дар иду айёмо ба мо Маъюбон кӯмак мекунанд. ин рӯз ки дар тамоми дунё бемории коронавирус ҳаст, тамоми мардум дар ташвиш ҳастанд. ин ташвишро нигоҳ накарда бо Акаи Меҳрубони равшан ки санъаткори ҷумҳурии Тоҷикистон дар санъати эстрада ҳастанд, ба ман орд ба миқдори як линча орд, равған, шакар ва дигар лавозимоти рӯзғорро ба ман кӯмак карданд. Ман миннатдории худамро мерасонам ба он кас ки он кас ҳозир дар раҳбурӣ ҳастанд дар Федератсияи Россия. ман ба онҳо фақат дуои комил мекунам.